видеонавори мазкур бо ташаббуси ташкилоти ҷамъиятии маркази рушди забони ишора ва таълими ношунавоёни ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастгирии молиявии дафтари намояндагии ЮНИСЕФ дар Тоҷикистон омода гардидааст. заминларза ҳар лаҳза метавонад рух диҳад. Муҳим он аст ки донем ки барои нигоҳ доштани ҳаёт ва саломатии худ кадом амалҳоро иҷро намоем. навори мазкур бо мақсади тавсеяи амалҳои бехатар ҳангоми заминларза таҳия шудааст. ҳамеша ҷуздони таъҷилӣ бо ашёи зарурӣ омода бошад ки дар он об, ғизо, фонус, лавозимоти тиббӣ, пуштак, ҳуҷҷатҳо ва телефони мобилии дорои батареяи пуркардашуда гузошта шудаанд. тавсия дода мешавад ки бо худ корти махсусеро ки дар он ному насаб, суроға, гурӯҳи хун, маъюбият ва рақами телефони шахсе ки ба он муроҷиат карда мешавад навишта шудааст гиред. қаблан бо роҳҳои бехатарии эвакуатсия шинос шавед. ором бошед, воҳима накунед ва дуруст амал кунед. дарҳол бар рӯи фарш чорпо шинед. сару гарданатонро бо дастонатон пӯшонед. агар дар наздикиятон мез бошад, бо зонуатон ҳаракат карда бо як даст сару гарданатонро пӯшонед ва дасти дигаратонро ба фарш монда зери миз паноҳ баред. пеш аз тарк кардани паноҳгоҳатон чанд дақиқа интизор шавед. қувваи электрӣ ва газро хомӯш кунед. сару гарданатонро бо ҷустун ё курсӣ то ба берун баромаданатон пӯшонед. бо шахсе ки забони имову ишораро медонад тавассути занги видеоӣ тамос гиред то ӯ дар бораи мушкилоти шумо ба 112 хабар диҳад. ҳангоми заминларза ва пас аз он аз лифт истифода набаред. вақте шумо ба берун баромадед, кӯшиш кунед то ба кори наҷотдиҳандагон халал нарасонед то расидани кӯмак дар минтақаи бехатар бимонед. дар хотир доред, бехатарии шумо аз амалҳоятон вобаста аст. ба ҳолатҳои фавқулода омода бошед. ҳангоми ҳолати фавқулода дар хона маҷмӯи доруҳо ва халта барои ёрии аввалияро нигоҳ доред. ором бошед ва мувофиқи нақша амал кунед.